ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардами ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ ва нафароне ки ҳаррӯза тамошо мекунед. Имрӯз 21 январи 2026 сол як хона ҳастад дӯстон. Ана ҳамин хона ду этажаҳай бо тамоми санъат шай дӯстон. Тамошо кунед. Ман аввал як дарбораш мефаҳмонам, баъд худо хоҳад соҳибхона мулоим карда, майда карда оиди хона кони маълумотша пурра мерасонад дӯстон. пешакӣ хоҳишай ҳаматон фақат бетараф набошанд дӯстон. Ман медонам ки 80% бетараф мемонем. Масъалаи дастгирии лайкҳо систай. Рақамҳои соҳибхона, рақамҳои Саудо ТВ барои реклама гузоштагием. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ду этажа, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Хуҷабойқул, аз район 4 километр дуртар. 9 дар хона, 6 сотиқ замин. роҳ ҳаст. Дар наздикиш мактаб, масҷид, медпункт. хона дар сари роҳи калон ҷойгир астае. ҳаммом дар якум этаж ва дар дуюм этаж ҳам ҳастае. ҳаммоми даруна, беруна отдели ҳам дорад. кухни, ошхона, оғилхона, погри ҳам дора отдели, дуто ҳоҷатхона, дуто оби мехӯрдагӣ. хона дорои магазин. бари хонада мағоза дора, мағозаи фасон кардагӣ, мағозаи хӯрокворӣ дора. хуб 6x3. хулоса дӯстон 9 дар хона дора, 6 сотиқ замин дора, гирдаш ҳамаш маҳкам кардагӣ бо тамоми санъат шад дӯстон. нархи беҳад нархи зур. хушрӯ тамошо кунен. соҳибхона оиди ҳамин хона боз маълумоти пурраша мефаҳмонад бача азиз. нархшам дар ҳамин ахирохирои видео мондагӣ тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама дар аввали видео, дар охири видео рақамҳои Саудо ТВ барои реклама гузоштагӣ. оиди хона дар аввали видео, дар охири видео ҳами соҳибхона мондагиам. ватсап ахираш 45 44 метавонен занг бизанем бачаҳо. мо навора тамом кардем. далши соҳибхонаи фаҳмона як талайк монен дар канали мо ҳози подписатсия кунен. фақат навор чӣ дора бачаҳо? навор як дона лайк дораву подписатсия дора. далши у тараф пури шумо. агар ки хона маъқул шава, агар метонен бихарен, ё ки ягон дӯсту бародаратон аз шаҳри Ваҳдат хонаи арзон бо тамоми санъатиш кофтеста боша, агар метонен навора падириса кунен. ба ҳаматон тамошои бо фароғат бача азиз. ин навбати мо дар Ваҳдат, дар деҳаи Хуҷабойқул, хона дуошиёна. боз як магазини дига ҳам дора, магазини хӯрокворӣ. медроем ба дуруни хона. меҳмонхонаш, меҳмонхона, меҳмонхонаш. дута меҳмонхона, якта меҳмонхонаи занакона, якта мардума. ин ҳолиш. اینجا یک خونه دیگه. این کوخنیش. این پاگری جای بانکامونی. بانیا ایناش حاجت خونه، ایناش анҷом хона, инаш дедон хона, манам бо якта дига ҳоҷат хона, баъд оғилам дора. мегзарем ба хона. калидор, печкаш аз инҷа мешавад. печкаш. лесинсаш. хонаш.
اینجا بانیا هسته میشه وای کرد کم ایتاج من این با دیوم ایتاج میبرود دیوم ایتاج دیوم ایتاج این ساش های درون این دیاکم خونش من این دیوم خونش با درون های 4 خونه آبشید تو بالو ده